Салом, бинандаи гиромӣ. Барномаи Ахбори Озодӣ бо охирин хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон манзури шумост. Абдулло Ашуров ҳастам дар хидмататон. Имрӯз панҷшанбе, 29 октябр. Ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳои барнома. Мақомот мегӯянд, дар ҳамла бо корд ба калисое дар Фаронса ду нафар кушта шуданд. Ҳамларо амали террористӣ медонанд. Хуршед Давлатбеков, ҷавоне ки аз пои равон ва забони бурро маҳрум аст, харҷи худ ва волидони пирашро мустақилона пайдо мекунад. Фақат худаш фикр мекард, ки ман ягон кор қатъӣ машғул шавам, ки ман фикр накунам, ки ман маъюбам. Ман худамам фикр намекунам, ки ин маъюб аст. Ало рағми одату боварҳо, дар ноҳияи Фархор дар Тоҷикистон духтарон бо дучарха ба дарс мераванд. Мо ҳар рӯз ба мактаб ба дучарха меоем, барои он ки ба сари вақт ба мактаб омада, аз дарсҳоямон дер намонда ва ба сари вақт хона биравем. Барномаро бо хабари оҷиле оғоз мекунем. Ҳамлавари мусаллаҳ бо кор дар калисои шаҳри Ниси Фаронса ду нафарро куштааст. Ба гуфтаи пулис, яке аз қурбониёни ҳамла зан аст, ки сараш аз тан ҷудо карда шудааст. Додситонии Фаронса тафтиши ҳодисаро ҳамчун амали террористӣ оғоз кард. Кристиан Эстерози, раиси шаҳр, дар саҳифааш дар шабакаи иҷтимоии Твиттер навишт, ки ҳамла бо корд дар калисои Нотрдами шаҳр сурат гирифтааст. Пулис ҳамлаварро дастгир кардааст ва ӯ ҳоло дар беморхона қарор дорад. Эстерози ба хабарнигорон гуфт, ки ҳамлавар пас аз боздошт шудан аз сӯи пулис ҳам «Аллоҳу акбар» нидо мекард. Эммануэл Макрон, президенти Фаронса, гуфтааст, ки имрӯз ба шаҳри Нис меравад. Аз ин пештар дар Фаронса як ҷавони чечентабор як муаллимеро барои нишон додани карикатураи паёмбари ислом ҳангоми дарс дар мактаб сар бурид. Эммануэл Макрон, раисҷумҳури Фаронса, гуфт, ки бояд пеши роҳи исломгароии тундравро гирифт. Изҳороти ӯ вокуниши густурдаеро дар миёни кишварҳои мусулмонӣ ба бор овард. Саид Мукаррам Абдулқодирзода, раиси Шӯрои уламои Тоҷикистон, рӯзи 29 октябр ба баҳсҳои густурда дар бораи карикатураи паёмбари ислом ва вокунишҳо ба изҳороти Эммануэл Макрон дар бораи пешгирӣ аз тундгароии исломӣ дар кишвараш дар суҳбати кӯтоҳе бо Радиои Озодӣ чунин гуфт. Фарз кардем, як шаҳрванди Франсия агар кадом кори ношоистае кард, баъд миллати франсузро, яъне миллати паст ё ки миллати бад ё миллати ҳар чизе гуфтан, ин аз рӯи фитрати солими инсонӣ нест. Ин на мувофиқи дин, на ахлоқи инсонӣ, на фитрати инсонӣ, на воқеияти ҳақиқат ҳеҷ мумкин нест, ки чунин бигӯяд. Айнан ба монанди ҳамин, ҳоло агар як мусалмон як кори баде анҷом дод, хунрезиву хушунату бераҳмиву зулму ситамро ба дин нисбат додан, ин бисёр аз инсоф берун аст. Як ҷавони 39-солаи сокини шаҳри Душанбе, ки аз пои равон ва забони бурро маҳрум аст, волидони пири худро таъмин мекунад. Хуршед Давлатбеков, ки дар наздикии маркази савдои Садбарг дукон дорад, ба гуфтаи модараш, як марди мустақилу тавонманд аст. Ҳамкорам Сарвинози Рӯҳулло ва Барод Юсуфӣ як рӯз бо Хуршед буданд. Хуршеди 39-сола ҳеҷ гоҳ пои равон, дасти гиро ва забони гӯё надошт, аммо ақли расояш ӯро аз муҳтоҷиву дастнигарӣ раҳондааст. Хуршед ҳаргиз мунтазири 180 сомонӣ нафақаи маълулӣ наменишинад, тиҷорати худро дорад. Аввал ки кулу савдо мекардам, меган давом бани сера аввали бутка набадали нав. Дом додакша. Муштариёни молҳои дукончаи ӯ асосан мактабачаҳост. Ҳар рӯз аз 50 то 100 сомонӣ молашро мефурӯшад. Қисме аз даромадашро барои гардиш ва қисмати дигарро барои пешбурди рӯзгор харҷ мекунад. Хуршед ҳоло ягона фарзанд ва саробони падару модари пираш аст. Ду бародари дигари ӯ дар синни ҷавонӣ фавтидаанд ва кӯмаки Хуршед ба ду бародарзодаи бепадараш низ мерасад. Фақат худаш фикр мекард, ки ман ягон кор қатъӣ машғул шавам, ки ман фикр накунам, ки ман маъюбам. Ман худамам фикр намекунам, ки ин маъюб аст. Одамо фикр мекунанд, ки ин дасту пош не, ки ин ақлш ай одамое ки донота. Агар ин ақаллан дасташ кор мекард, ман боварӣ доштам, ки ин як корагари калон мешуд. Хуршед хушнудии волидон ва наздиконашро муҳимтар аз сиҳатии худ медонад. Намехоҳад худро бори гарони ба дӯши онҳо бубинад. Ҳамин даже ман ай рӯзи таваллуди худ ман ёдам меброяд. Рӯзи таваллуди ҳам бобаша медона, ҳам мана медона. Ҳамун коре мекунад, ки ҳамун рӯзи таваллуди мада ягон чиз ё ки мада пул метиҳад, ки оча, ма ҳамин худада ягон чиз бихар. Хуршед мисли дигар маълулон дар кӯчаву бозор талбандагӣ намекунад. Ҳатто нафаре ҳам хоҳад ба ӯ чизе кӯмак кунад, қабул надорад. Мера Садбарг, ай Садбарг омадан ё шир мегира, ё ягон камбуди хоҷагира. Ин очаш қати связь дора, мепурса аввал, чӣ намераса. Бо гирифта омада истааст, ёрдам мекунад. Атрофиён Хуршедро намуде аз шикастнопазирӣ медонанд. Ӯ дар кӯдакӣ ҳаваси тоҷир шуданро дошт. Ҳоло мехоҳад ин орзуро амалӣ кунад. Рӯзе дукони кӯчакаш ба мағозаи бузург табдил шавад. Аммо ҳоло барои расидан ба ин орзу талоши дарёфти аробачаи худкори маъюбиро дорад, ки ҳаракати беминнат дошта бошад. Ҳукумати шаҳри Панҷакент ният дорад ду бинои навсохти сокинони деҳаи Марғидарро вайрон кунад. Мақомот мегӯянд, ки хонаҳо ғайриқонунӣ сохта шуданд. Мутриба Хуҷова, сокини деҳа, ки мумкин аст хонаашро вайрон кунанд, мехоҳад ё харҷи ӯро ҷуброн кунанд, ё дар ҷои дигаре замин бидиҳанд. Тақсими замин барои хонасозӣ дар Тоҷикистон солҳост як мушкили доғ боқӣ мемонад. Фарзон Муҳаммадӣ аз Панҷакент гузориш медиҳад. Як писараш худаш карда, як писари калонаш армия хизмат карда омад. Мутриба Хуҷова, сокини шаҳри Панҷакент, ҳарчанд соли 1999 ба гирифтани замини назди ҳавлигӣ ариза дода буд, вале баъди он ки писараш соли 2016 довталабона ба аскарӣ рафт, масъулон ваъдаи ҷудо кардани қитъаи заминро додаанд. Фирсондуну гуфтанд, ки хизмат карда биё. Гуфтам, ту мисол замин назди ҳавлигӣ ҷудо кардем, ти қарори раис шарқ биромад. Ӯ аз аввали соли 2019 дар атрофи хоҷагии деҳқонии кошонаи деҳаи Марғидар соҳиби 6 сотиқ замини назди ҳавлигӣ гардид ва моҳи апрели ҳамон сол ба сохтмони он шурӯъ кард. Вале моҳи июни соли 2019 нозирони заминтақсимкунӣ қарори раиси шаҳрро бекор карданд ва сохтмони онро боз доштанд. 60 000 сомон ҷамъ карда, ҳамин панҷ дар хона, якта калидор сохтам. Ман дигар бюҷет надорам, ки аз нав ҳамин кор такрор кунам. Ё иҷозат метиҳанд, ҳамин сохтмон давом тиҳам, ё биёду мисол вайрон мекунанд, ми дига ҷо ҷо метиҳанд, ми ҳамин расходи мана ёфта метиҳад. Равшанбек Кенҷаев низ бо се кӯдаку ҳамсараш дар ҳамсоягии Мутриба Хуҷова ба маблағи беш аз 80 000 сомон иморат сохта, вале бо баҳонаи он ки замини имораткардааш кишоварзӣ аст, иҷозаи таъмир нагирифтааст. Судбам додем, шаҳрбам рафтем, прокуратурабам навистем арза. Ҷавоб ки гардондост, гардондост, бага биё, фардо биё. Баҳс сари 2 гектару 70 сотиқ замин дар ҳудуди деҳаи Марғидари шаҳри Панҷакент меравад, ки ба гуфтаи онҳо дар харитаи заминсозии Тоҷикистон ҳамчун замини ғайрикишоварзӣ навишта шудааст ва бояд ба 24 нафар эҳтиёҷмандони замини назди ҳавлигӣ дода шавад. Муҷибулло Мирзоев, собиқ заминсози ҷамоати Рӯдакӣ, ки дар замони масъул буданаш ба ин аҳолӣ заминҳоро тақсим кардааст, мегӯяд, ин заминҳо бо имзои президент ҳамчун заминҳои ғайрикишоварзӣ дар харита нишон дода шудааст, вале масъулони маҳаллӣ мегӯянд, ин замини обӣ аст. Вале ӯ мегӯяд, агар чунин бошад, пас чаро ҳукумати шаҳр ба аҳолӣ тибқи қарор замин ҷудо кардааст? Парвандаи заминсозӣ ҳаст, топосъёмка ҳаст, қарори раиси шаҳр ҳаст, генплани давлатӣ ҳаст. Суди шаҳри Панҷакент мана гунаҳгор дониста, 51 000 сомон штраф ва 2 сол аз кор озод кард мана. Дар кадом асос, ман намедонам. Ин мансабдори собиқ барои исботи бегуноҳиаш ба зинаҳои болоии мақомоти судӣ ва ҳукуматӣ борҳо муроҷиат карда, хоҳони барқарор кардани адолат ва бехона намондани сокинони маҳаллӣ шудааст, вале арзҳояш бенатиҷа монданд. Аз 143 000 километри мураббаъ масоҳати Тоҷикистон 93 дарсади он кӯҳистон аст. Аз ин рӯ масъалаи таъмини сокинон бо замини наздиҳавлигӣ, манзил ва замини корам аз мушкилоти рақами аввал маҳсуб меёбад. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, ноҳияи Панҷакент. Дар Малави, яке аз кишварҳои Африқо, ки бештар аз нисфи мардумаш фақиру бенаво ҳастанд, бемории COVID-19 балои дигаре ба сари ин мардум овард. Бо сабаби камтар шудани имконот барои кору пайдо кардани рӯзӣ, сокинони баъзе аз рӯстаҳо ба шикору фурӯши гӯшти муш оғоз карданд. Гузоришеро дар ин бора ҳамроҳ мебинем. Дар Малави муши тафт дода шуда яке аз хӯрокҳои хушмазза ба ҳисоб меравад. Фурӯшандагонаш асосан онро дар канори шоҳроҳе мефурӯшанд, ки шаҳри тиҷоратии Блантайр ва пойтахт Лилонгверо ба ҳам мепайвандад. Бернард Симеон муш шикор мекунад. Дар аҳди пандемияи коронавирус тиҷораташ аҳамияти бештар пайдо кард. Баъди зуҳури COVID-19 зиндагӣ сахт шуд. Дар натиҷа мо ба шикору фурӯши муш рӯ овардем, ки рӯзамон гузарад. Асосан бачаҳои рӯсто муш медоранд. Онҳоро бо дуд аз лонаҳояшон берун меоранд. Баъдан мепазанд, намак мезананд ва ё хушк мекунанд. Баъзе аз сокинони Малавӣ аҳёнан муш мехӯранд, вале барои оилаи Симеон гӯшти муш ягона гӯшти дастрас аст. Бисёр вақт мо фақат аз ҳисоби шавҳарам зиндагӣ мекунем, агар кор кунад. Аммо вақте зиндагӣ сахт мешавад, рӯзамон ба гӯшти муш мемонад, чун пуле барои харидани гӯшти дигар надорем. То расидани коронавирус 50% аҳолии Малавӣ бенаво буд. То ҳол дар кишвар 6000 нафар ба COVID-19 мубтало шуданд, аммо иқтисод ва мардум азоби бештар мекашанд. Агар коронавирус нобуд ҳам бишавад, шояд гӯшти муш ҳамчунон як хӯроки муҳими ин мардум мемонад. Як гурӯҳ аз духтарон, хонандагони мактаби рақами 2 дар ноҳияи Фархор, бо дучарха ба мактаб меоянд. Дар ҷомеаи суннатии Тоҷикистон дучархасавории духтарон роиҷ нест, вале хонандагони фархорӣ мегӯянд, барои онҳо афкори дигарон муҳим нест. Муҳим он аст, ки роҳи дури мактабро зуд паси сар мекунанду сари вақт ба дарс ҳозир мешаванд. Маҳмудҷон Раҳматзода гузориш медиҳад. Ҳар субҳ ҳавлии мактаби рақами 2 ноҳияи Фархор ҳамин гуна пур аз дучархаҳо мешавад. Мактаб дар канори шаҳрак ҷойгир аст ва дурии роҳ писарон ва ҳатто духтаронро дучарха савор кардааст. Саҳнае, ки дар дигар минтақаҳо ҳанӯз кам дида мешавад, чун духтарон аз нигоҳҳои каҷ хиҷолат мекашанд. Суман Сулаймонова ва Биби Марьям Раҷабова ҳар субҳ аз хона ба мактаб бо дучарха меоянд. Маҷбур шуданд дучархасавориро омӯзанд. Мо ҳар рӯз ба мактаб ба дучарха меоем, барои он ки ба сари вақт ба мактаб омада, аз дарсҳоямон дер намонда ва ба сари вақт хона биравем. Суман Сулаймонова хонандаи синфи 7 аст. 3 соли пеш ин духтар рондани дучархаро омӯхтааст. Ба ин васила роҳашро ба мактаб наздик кардааст. Биби Марьям Раҷабова мегӯяд, бо пои пиёда 3 километр роҳро то мактаб тай мекард. Ин пиёдаравиҳо ва ба дарс дер мондан Раҷабоваро водор кардааст, ки мисли писарон рондани дучархаро омӯзад. Дучарха меоям, ки ба ҳамин дарс успет кунам. Агар ба ин дучарха наоям, ба дарс дер мемонам. Ба ин дучарха меоям, ки сари вақт мактаб биоям ва сари вақт хона биравам. Духтарон мегӯянд, дар аввал барояшон миёни писарон рондани дучарха мушкил буд, чун мегуфтанд дучархаронӣ кори духтар нест. Ҳоло бошад одат кардаанд ва дучархаронии онҳо дар назди касе ғайриоддӣ нест. Дӯстони азиз, фурсати барномаи мо инҷо ба поён мерасад. Ахбори аз ин бештарро дар сомонаи радиои Озодӣ cw.ozodi.org бихонед ва дар саҳифаи Озодӣ видео дар YouTube бибинед. Ёдатон наравад, фардо субҳи барвақт дар навиди бомдодӣ бо хабарҳои наву тоза шуморо мунтазирем. То он дам худо нигаҳдоратон.